No, perché comunque io anche in casa.
ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол, махсусан онҳое ки ба рақобатҳои Лигаи олии футболи Тоҷикистон таваҷҷӯҳ доранд. Дар идомаи бозиҳои даври ҳаштум мо шуморо боз як набарди дигари бисёр ҷолибу диданӣ бо иштироки ду дастае ки аз ҳама мухлисони зиёд доранд дар футболи тоҷик интизор аст. Ин рақобат бо иштироки дастаи Равшани Кӯлоб ва Истаравшани Истаравшан аст ки бозӣ дар майдони хонагии дастаи Равшан дар майдони Равшан арена ё Кӯлоб арена ба ислоҳи маъмулӣ баргузор мегардад ва мо шумо шоҳиди як рақобат ва дидори бисёр хубу диданӣ ҳам бо иштироки ин ду даста хоҳем шуд, чун бе ягон шаку тардид метавонем бигӯем ҳар ду даста аз зумраи тимҳое ҳастанд ки гарчанде ҳоло дар қисми поёнии ҷадвали мусобиқа қарор доранд, аммо бозиҳои бисёр хубу диданӣ пешниҳод мекунанд, махсусан Истаравшан ки дар бозиҳои охир ҳунарнамояш қобили таваҷҷӯҳ аст. Гурӯҳи доварон дар рафти бозии имрӯза бо роҳбарии Қурбонмурод Шарипов таъин шуданд. Аз шаҳри Ҳисор ба ӯ Ҳасан Каримов аз Норак ва Холмурод Абдусаломов аз шаҳри Нав кӯмак мекунанд. Довари эҳтиётӣ Абдулло Давлатов аз ноҳияи шаҳри Нав аст. Дар гурӯҳи видеодоварон Зуҳал Хуҷаназарова аз Душанбе, Дилшода Раҳмонова аз Душанбе ва Парвизи Яқубҷон аз Ҳисор кор мекунанд. Нозири доварон Мустафо Исломов аз Восе ва комиссари бозӣ Раҳмон Муртазоев аз Душанбе ҳастанд. хуб, тари ҷойгишавии футболбозони Равшанро дида истодаед. 4-4-1-1. баъзе аз тағйиротҳо назар ба бозии гузашта дар ҳайати ин тим дида мешавад, аммо аз сӯи дигар мушкили асосии Равшан ин аст ки 4 футболбози ин даста дар рақобати имрӯза иштирок карда наметавонанд, ки ин албатта талафоти бисёр назарраси кадрӣ ҳам ба ҳисоб меравад. хуб, ҳайати дастаи Истаравшанро ҳам мо шумо баъд аз чанд лаҳзаи дигар хоҳем дид. ҷои ёдоварист ки дар ҳайати ин даста мо аз дақиқаи аввал тавра мебинем ҳамаи он легионерҳое ки сабти ном шуданд вориди майдон мешаванд. дар маҷмӯъ 6 легионер ба майдон баромаданд. тарҳи ҷойгишавӣ 5-4-1 аст дар дастаи Истаравшан. барои шурӯи бозӣ ҳама чиз омода аст дӯстони гиромӣ ва мо шумо инак садои уштаки довар Қурбонмурод Шариповро мебинем. расман бозӣ ҳам бо ҳамин оғоз гардид. акнун биёед дар бораи ҳайатҳои аввалияи ҳар ду даста гуфта гузарем. нахуст аз дастаи мизбон Равшан шурӯъ мекунем. дар хати дарвоза рақами 1 Ҳусниддини Маҳмадалӣ, футболбозони хати дифоъ рақами 5 Алексей Фирсов, рақами 4 Алишер Холмуродов, рақами 44 Меҳрубон Каримов, рақами 17 Ҷамшед Махсумов, рақами 8 Милош Милованович, рақами 88 капитани даста Сайёди Ковусшо, рақами 77 Алишер Раҳимов, рақами 10 Муродалӣ Ҳақназаров, рақами 18 Руслан Хайлоев ва ҳамлагари марказӣ рақами 7 Муҳаммад Али Азизбоев. сармураббии даста тавре медонед мутахассис аз кишвари Русия аст ки таҷрибаи бисёр ғанӣ дорад, Дмитрий Черишев. ҳайати дастаи Истаравшан бошад барои ин бозӣ аз футболбозони зерин иборат аст. дар хати дарвоза рақами 1 Дилшод Дадабоев, футболбозоне ки дар хати дифоъ бозӣ мекунанд, рақами 14 Абдуҷалил Маназаров, рақами 22 Фаридун Деҳқонов, рақами 2 капитани даста Асадбек Зиёзода, рақами 5 Шаҳзод Иноятов. нимуҳофизатгарон рақами 9 Ҷаҳонгир Сафаров, рақами 21 Марадона Сафаров, рақами 20 Амирбек Файзиев, рақами 27 Бобур Қосимов, рақами 11 Тулқин Эргашев ва рақами 97 Муҳаммад Иқбол Аминзода. ва тавре медонед барои сармураббии нави дастаи Истаравшан Амин Субҳонӣ ин нахустин бозӣ аст ки баъси сармураббӣ дар тими Истаравшан фаъолиятро шурӯъ кард. баъд аз ба истеъфо равон кардани Бобоқулов, мутахассиси ӯзбекистонӣ, ҳафтаи гузашта бе сармураббӣ буд дастаи Истаравшан, бидуни
тависта сармураббие ки муҷаввизи про дорад онҳо бозӣ карданд бо ёвари бо яке аз мутахассисони маҳаллӣ ва акнун мо тавре мебинем ҳидояти дастаро ҳамин субҳонӣ бардошт мегирад. Мутахассиси эронӣ ки ҷойи ёдоварист, таҷрибаи зиёди фаъолият дар лигаи олии футболи кишварамонро дорад. ҳатто як муддати бениҳоят кӯтоҳ сармураббии дастаи Равшан ҳам буд, аммо он ҷо нофаҳмиҳое ки ба миён омад дар ниҳояти кор боис бар он шуд то ин мураббӣ зуд аз дастаи Равшан биравад. пас ба канори рост, аз он ҷо ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. Муҳаммадалӣ Азизбоев, зарбаи ӯ ва акнун довари канорӣ ишора мекунад ки офсайд буд. Муҳаммадалӣ Азизбоев имрӯз дар ҳайати аввалияи дастаи Равшан ба майдон баромад. бори дигар ҳолате ки тӯб ба самти Азизбоев равон шуд, онро нишон медиҳанд, аммо аз ин саҳнаи такрорӣ вуҷуд доштан ё надоштани офсайдро пай бурдан бисёр мушкил аст. дӯстони гиромӣ ки мову шумо дар саҳнаҳои такрории охир инро дидем. агар мо ба натиҷаи охири ҳардуи ин дастаҳо таваҷҷӯҳ кунем, воқеан ҳам натиҷаҳо бисёр нигаронкунанда ҳастанд, ҳам барои Равшан ва ҳам барои Истарафшан. Равшан дар ду бозии охир пай дар ҳам дучори бохт шуда истодааст, аз ҷумла дар хонаи худ аз тими Артиш ва дар сафар дар даври гузашта аз ҳосилот. дар ҳардуи ин бозиҳо дар қисми дуюм Равшан хело хуб бозӣ кард, аммо натавонист ҳадяқал мусовиро ба қайд гирад. махсусан дар хона зидди Артиш онҳо хело наздик буданд барои мусовӣ кардан, вале аз фурсатҳо истифода набурданд ва сипас дар баробари ҳосилот ҳам дар майдони ноҳияи Фархор онҳо ба натиҷаи мусовӣ ноил нашуданд. Истарафшан бошад дар ҷадвали умумӣ ҳоло бо 3 имтиёз дар зинаи охирин қарор дорад ва ин тим то кунун ягон ғалаба надорад. ягона дастае ки дар мавсими кунунии лигаи олӣ то ҳанӯз пирӯзӣ ба даст наовардааст, ин Истарафшан мебошад. 3 мусовӣ карданд, 4 бохт, дар 7 бозии қаблӣ аз сӯи онҳо ба қайд гирифта шуд. Алишер Раҳимов, дӯстони гиромӣ, бо вуҷуди он ки осеб дорад, имрӯз аз дақиқаи аввал вориди майдон шуд, чун мушкилиҳои дигари кадрӣ гуфтем дар ҳайати дастаи Равшан ҳастанд. аз ин рӯ студи мураббиён ба хулоса омаданд ки бо гирифтани ёрии тиббӣ, бо малҳам бахшидан ба дардҳое ки дорад, Алишер Раҳимов вориди майдон шавад, чун ин бозӣ бисёр муҳим аст. натиҷаи охир гуфтем нигаронкунанда мебошад барои Равшан ва барои беҳбудии кор албатта студи мураббиён ба хулоса омаданд ки дар чунин шароити бисёр душвор ба кӯмаки ин футболбоз онҳо ниёз доранд. фишори футболбозони Истарафшан хело хуб буд, онҳо тӯбро гирифта тавонистанд. Меҳрубон Каримов пешрои ҳамлаи ҳарифро гирифт, Асадбек Зиёзода партофти ӯ ва ин аз як тараф аслан ба зарба ҳам монандӣ дошт. назар ба бозии гузашта дар ҳайати дастаи Равшан 3 тағйирот аст. Окоронкво Чуквуэбука дифоъгар, ҳамчунин ҳамлагари канорӣ Фатулло Олимзода ва боз як ҳамлагари дигари канорӣ Кабир Салимшоев дар ин дидор иштирок намекунанд. Фатулло Олимзода маълум аст ба чӣ хотир 2 корти зард гирифта буд дар бозии гузашта ва дар ин дидор иштирок карда наметавонад. Кабир Салимшоев аз рӯи натиҷаи охири худ хело сусту заиф буд, яъне бевосита дар бозӣ ҳунарнамояш на он қадар хуб буд. аз ин рӯ ба ҳайати захиравӣ гузаштани ӯ ҳам фаҳмо аст ва Окоронкво Чуквуэбука
вақте баъд аз хатои дифогар Алишер Холмуродов ду бозӣ пеш аз ин ба ҳайати аввалия роҳ пайдо кард, мо дидем дар бозиҳо он қадар устуворона бозӣ накард ва истодии мураббиён ба хулоса омаданд ки боз ҳам дар паҳлӯи Меҳрубон Каримов маҳз ба Алишер Холмуродов имконият диҳанд. умуман мушкилиҳои кадрии домангири тими Равшани Кӯлоб аст ки мо болотар гуфта гузаштем. ҷои ёдоварист ки Диёрбек Шавқиев яке аз легионерҳои ин тим акнун аз рӯи осебе ки гирифтааст маълум мешавад ҳатто то ба охири сол мумкин ба даста кӯмак карда натавонад. ҳамчунин Саид Исроил Саидов боз осеб гирифтааст, футболбози ҷавон ки дар канори хатти дифоъ метавонист ба дастааш кӯмак кунад. бозигарони Равшан тавонистанд пеширои ҳамлаи ҳарифро бигиранд. Дар ин ҳолат Меҳрубон Каримов пасиу ба Ҷамшед Махсумов ва довар қоидавайронкунии бозигари Иста Равшанро ба эътибор мегирад. Сафаров ишора дорад ки онҷо ягон қоидавайронкунӣ набуд, аммо Қурбонмурод Шарипов вуҷуд доштани қоидавайронкуниро ба эътибор гирифт. бозигари дигаре ки осеб дорад ин Муҳаммадшарифи Саидхоҷа аст. яке аз бозигарони хубе ки метавонист ба Равшан кӯмак кунад, аммо ӯ ҳам чанд даври охир бо сабаби осеб доштан дар бозиҳо иштирок намекунад. ва танҳо як нафаре ки бо сабаби дисквалификатсия шудан дар ин бозӣ иштирок надорад, ин тавре гуфтем Фатҳулло Олимзода аст. Партофти тӯб ба канори чап, Саёди Ковусшо дар ин ҳолат аз вазъияти ба миён омада кӯшиш кард берун шавад, вале дар ниҳояти кор маълум мешавад онҷо барои Саёд офсайд ҳам будааст. хуб, ба ин тартиб се нафар бо сабаби осеб доштан, як нафар бо сабаби корти сурх дар ин дидор ба Равшан кӯмак карда наметавонанд. хуб, дар натиҷаи бархурди қаблӣ андаке осеб гирифт Ҷамшед Махсумов, аммо ҷиддӣ нест, аз ҷои худ боло мешаваду бозиро давом медиҳад. ҳамлаи футболбозони дастаи Равшанро хоҳем дид. инҷо партофти тӯб ба канори рост буд, вале маълум мешавад ки бозигари Равшан сари вақт ба тӯб расида натавонист. тӯб аз майдон берун баромад ба ин тартиб. имконияти навбатӣ аз дур, зарбаи бисёр ҳам қавӣ мезанад сӯи дарвозаи Дилшод Дадабоев, ҳамлагари марказии дастаи Равшан, аммо тавре мову шумо шоҳид шудем зарбаи задаи Муҳаммад Али Азизбоев гарчанде қавӣ намуд, аммо рост ба мавқеъе буд ки дарвозабон онҷо аст. яъне маълум буд ки имкони баргардондани зарба дар ҳамон ҳолат вуҷуд дошт барои дарвозабон ва аслан ҳеҷ мушкилие ҳам пеш наомад. бо омадани Амин Субҳонӣ баъзе аз дигаргуниҳо дар ҳайати дастаи Иста Равшан ҳаст, аммо наметавонем бигӯем ин дигаргуниҳои куллӣ аст, чунки дар муддати кӯтоҳ мураббӣ ҳам наметавонад ҳама чизро иваз кунад.
اینجا پیش از همه نبودن زویرجان تورسونوف رو از گروه بازیگرانی که در هفته گذشته هنرنمایی کردن باید یادآور شویم. فریدون دهقانов در ҳайати аввалия ба ҷои ӯ ба майдон баромад. ба назар ба бозии гузашта ҳамчунин мо Шаъбон Наимовро ҳам дар ҳайати аввалияи дастаи мазкур намебинем. яъне ду тағйирот ба ин тартиб дар ҳайати даста назар ба бозии гузашта дида мешавад. Саиди Ковузшо ирсоли тӯб аз сӯи ӯ, аммо инҷо дарвозабон тайёр буд ва бо ҳамин ин вазъият бартараф карда шуд. бори дигар таъкид мекунам ки гарчанде натиҷаи дастаи Истарафшан хуб нестанд, аммо аз ҳисоби бозие ки онҳо қаблан нишон медоданд баъзе аз коршиносон бар ин фикр мебошанд ки ҳунарнамои дастаи Истарафшан хуб буд. яъне метавонад дар идома боз натиҷаҳоро беҳтар кунад Истарафшан, чун бозии муайяне дорад. ва бубинед ки инҷо чӣ гуна партофти тӯб сурат мегирад. Алишер Холмуродов буд ки тӯбро аз майдон берун кард. вазъияти стандартӣ ҳоло мебинем ки аз имконияти худ чӣ гуна истифода мебаранд футболбозони дастаи Истарафшан. Тулқин Эргашев ки қабл аз ин партофти тӯбро анҷом дода буд, барои мо маҳз ҳамон ҳолате ки ирсоли тӯб аз сӯи ӯ буд такроран нишон доданд ва маҳз ҳамин футболбоз ҳоло аз зарбаи кунҷи тӯбро ба бозӣ медарорад. ҷои ёдоварист ки дар мавсими гузашта ӯ хело голҳои зебо ҳам зада буд, дар хотиратон бошад, аз масофаҳои дур. партофти ӯ натиҷа надод, мавҷи дуюми ҳамла, аммо инҷо зарбае ки аз дур иҷро мешавад хело ва хело баланду ноаниқ буд. Шаҳзод Иноятов зарбаро дар лаҳзаи қаблӣ зад. аслан Истарафшан метавонист мавсимро бо ғалаба оғоз кунад. рӯзи 8 март онҳо зидди Парвоз дар сафар бозӣ карданд. 2-1 пешсаф буданд, вале дар охир як ҳолати баҳс барангезе ки ба миён омад. голе ки Парвоз зад, он гол тавре баъдан маълум шуд ҷанҷолҳои калонро ҳам ба миён овард. вале чӣ илоҷ, аллакай он ҳама пушти сар шуд. бозии якум мусовӣ буд 2-2. сипас дастаи Истарафшан тавонист аз ҳосилот ки хело ҳунарнамоӣ хуб дар оғози мавсим дошт дар хонааш имтиёз гирад. онҷо 0-0 бозӣ карданд. бози зидди Хуҷанд ҳам бад набуд аслан аз сӯи Истарафшан, вале онҷо боз ҳолатҳое ки ба миён омаданд, аз ҷумла агар хато накунам таъини пеналти буд ки баҳсҳои зиёдро ба миён овард ва баъд аз он боз мусовӣ бовахш ба қайд гирифта шуд. шумо бибинед 4 бозии аввал чӣ гуна натиҷаҳо, чӣ гуна рақобатҳо ва бо киҳо нерӯ месанҷад тими Истарафшан. аммо пас аз ин мо тавре дидем нокомиҳо боз идома ёфтанд ва роҳбарияти даста ба хулосае омаданд ки мураббии узбек Бобоқуловро ба истеъфо равон кунанд. махсусан ин тасмим баъд аз бохт аз Эсхата дар даври шашум рӯи даст гирифта шуд. чӣ ҳолате ба миён меояд дар ин лаҳзаҳо. бубинед ки нофаҳмӣ байни дарвозабон ва футболбозони дастаи Равшан. ҳусниддини Маҳмадалӣ дар ҳамон лаҳза ба самти тӯб ҷаҳид. як бори дигар метавонед бубинед ҳангоми ирсоли тӯб офсайд набуд онҷо,
ва то ба охир Сафаров барои тӯб талош кард. бозигари рақами 9 хело суръати баланд дорад. але тавре мо дидем дар ҳамон лаҳза аслан ягон қоида вайронкунӣ ба қайд гирифта нашуд аз сӯи доварон. зарбаи кунҷӣ бале довар тасдиқ мекунад. ҳоло мебинем ки акнун дастаи равшан аз вазъияти стандартии худ чӣ гуна истифода мебарад. Муродалӣ Ҳақназаров дар назди тӯб. ирсоли тӯб хело баланд, вазъияти хатарнок аст, шонси беҳтарин ва ҳисоб кушода мешавад. дастаи равшан дар дақиқаи 19-уми рақобат тавонист ки ба дарвозаи ҳариф гол занад ва мо шумо тавре мебинем ин гол ба номи ним муҳофизатгар Милош Милованович навишта мешавад. вазъияти стандартӣ чӣ гуна хуб самар овард ва чӣ гуна кӯмак кард. акнун инаш ба фикрам иҷозат нест ки ҳатто он ба ислоҳ он нафароне ки пиравандҳои ҳар гуна ҳайвонотро барои хушҳолии кӯдакон наврасон ба бар мекунанд, вориди бевосита чамани майдон шаванд. берун аз чамани майдон ва берун аз ҳудуди асосӣ мумкин аст чунин хушҳолӣ ва чунин хурсандӣ кардан. медонед гол ба номи Милованович навишта намешавад. инҷо аслан автогол аст. бале дар саҳнаи такрорӣ хело хуб диданатон мумкин. зарбаро Милованович зад, тӯб ба сутуни дарвоза расида баргашт ва сипас ба бозигари Истаравшан, агар хато накунам, ба бозигари шумораи 22 Фаридун Деҳқонов тӯб расид. аз ин рӯ гол ба худӣ ва ё автогол сабт мешавад. муҳим ин ки гол аст. равшан қадами аввалро гузошт дар набарди ду дастаи сермухлисарини футболи кишвар. акнун хоҳем дид ки Истаравшан чӣ гуна ҷавоб мегардонад. аслан Истаравшан то голи дастаи равшан хело фаъол буд ва бояд инро эътироф кунем ки талошҳои муайяне шогирдони Амин Субҳонӣ барои рахна кардани дарвозаи ҳариф доштанд. бори дигар ҳолатро метавонед бубинед. Фаридун Деҳқонов дар баробари Муҳаммадалӣ Азизбоев қоидаи бозиро вайрон кард. барои он ки хавфу хатар кам шавад, тӯбро Алишер Холмуродов аз майдон берун кард. агар аҳамият дода бошед, бозигарони Истаравшан, махсусан легионерҳое ки аз кишвари Ӯзбекистон дар ҳайати ин тим бозӣ мекунанд, хело чобук ҳастанд, хело чусту чолок менамоянд ва суръати баланд ҳам доранд. тӯб дар майдон боқӣ монд. бале доварон ҳамин гуна ишора мекунанд ва зарбаи кунҷии навбатӣ ба фоидаи Истаравшан акнун таъин мешавад. ҳоло мебинем вазъияти стандартии навбатӣ ба Истаравшан чӣ медиҳад. аслан Амин Субҳонӣ замоне ки сармураббии дастаи артиш буд ва он ҷо аслан ном баровард, хело дар ин ҷиҳат корҳои хубу назаррас ҳамроҳи шогирдонаш анҷом медод. яъне кӯшиш мекарданд ҳадафмандона аз вазъиятҳои стандартӣ истифода баранд. Ҳақназаров суръати баланд мегирад. ӯ бозиро давом додан мумкин аст. Муродалӣ бо тӯб, пас ба қафо Руслан Хайлоев, боз ҳам Муродалӣ Ҳақназаров, Меҳрубон Каримов, Милош Милованович, Алишер Холмуродов буд дифоъгари марказӣ ки тӯбро ба Меҳрубон Каримов дод ва акнун боз худи Алишер Холмуродов маҷбур мешавад дигар бора ба Меҳрубон тӯбро баргардонад. дар оғоз бахштани ин ҳамла андакай мушкилӣ мекашанд футболбозони дастаи Равшан. баъдан Ҷамшед Мақсумов
ба хулосае омад ки беҳтараш бо як партов тӯбро ба пеш равон кунад, аммо тавре мо дидем чунин қарор аслан дуруст набуд. хуб андаке пеш баромад, баъдан аз фикри худ гашт дарвозабони дастаи Равшан ва бубинед ин ба чӣ ҳолат оварда мерасонад. нофаҳмӣ байни футболбозони дастаи Равшан махсусан дифогарон ба миён омад ва боз Ҳусниддини Маҳмадалӣ пештар баромада эътироз баён мекунад, дар ҳоле ки бояд бо диққат мешуду. инҷо нофаҳмӣ байни бозигарон, мо тавре мебинем кор то ба ҷанҷол ҳам рафта расид. Асадбек Зиёзода бо Руслан Хайлоев аслан нофаҳмӣ доштанд. ва бубинед ин баҳсу мунозираҳо боз ҳам шиддат мегиранд. ором шудан лозим аст ба футболбозони ҳар ду даста. ин футболро зеб намедиҳад. хуб биёд бори дигар бубинем. баъз пироҳани Асадбек Зиёзода дошт, баъдан Асадбек Зиёзода ҳам амалӣ ҷавобӣ кард ва сипас мо тавре мебинем анамин зиддият ба чунин бархурд оварда расонид ки ҳар ду сарҳои ҳамдигарро сар ба сари ҳамдигар монданд ва ҳаракат бо сар ҳам буд ки барои чунин амал ба ҳар ду корти зард нишон дод довар ва дуруст ҳам кард. яъне ҳар ду тараф инҷо гунаҳкор буданд, ҳар ду тарафро ҷазо дод Қурбонмурод Шарипов. ҷои таъкид аст ки дар бозии имрӯза системаи вар ҳам ҳаст. дӯстони гиромӣ, баъзан вақт ҳаракате ки бо сар аз сӯи футболбозон ҳаст, яъне агар кӯшиши зарбазанӣ бевосита бошад ба ҳариф бо сар, ин метавонад бо корти зард не балки бо корти сурх ҳам ҷазо дода шавад. аммо вобаста ба ҳолати қаблӣ корти зард фикр мекунам дурустам буд. Толқин Эргашев ирсоли тӯбро анҷом дод. ин партофти ӯ самарабахш набуд ва то ҳамин лаҳза шумораи қоидавайронкуниҳои футболбозони ҳар даста баробар буд 3-3. бозӣ акнун шиддати нав ба худ касб мекунад. довар иҷозат медиҳад ки рақобат давом ёбад. Алишер Раҳимов хело хуб инҷо бозӣ мекунад. паси ӯ ва нагузашт. аз паси дифогарон мехост тӯбро гузаронад ба мавқеи холӣ мондае ки ҳамдастааш онҷо мехост барояд. ирсоли тӯбро Раҳимов равон кард, аммо дифогари дастаи Сарафшан ин ҳамаро пай бурд. идомаи ҳамлаи футболбозони дастаи Сарафшанро мебинем. ва тӯб ба пои Тулқинҷон Эргашев расида аз майдон берун мешавад. Руслан Хайлоев хело ҳаракати хубе дошт дар ҳамон лаҳза. тӯбро ба пои ҳариф зада аз майдон берун кард ки ин боис барон шуд то аут ба фоидаи дастаи Равшан таъин шавад. ва бубинед чӣ гуна фишороварӣ зиёд аст, яъне прессинг аз сӯи футболбозони Сарафшан зиёд аст. онҳо ҳоло тӯбро гирифтанд дар сеяки аввали нимаи майдони ҳариф ва ин бисёр аслан хатарнок аст чунин бозӣ кардани дастаи Равшан, чунки онҳо дар наздикии ҷаримагоҳи худ баъд аз прессинги ҳариф тӯбро аз даст дода истоданд. инҷо вазъияти хатарноки навбатӣ метавонад ба миён ояд, аммо тавре мо дидем дар ин ҳама муборизаҳо Муҳаммад Иқбол Аминзода комёб нашуд. футболбози ҷавон дастпарвари худи Сарафшан ки яке аз зеботарин голҳои ин мавсимро ба ҳадаф расонд. ва умуман дар бозиҳои охир ҳунарнамоӣ бисёр хуб дорад Муҳаммад Иқбол Аминзода. тавре мебинед дар майдони хонагии дастаи Равшан шиёру овезаҳои мухлисон тарафдорони Истарафшан ҳам дида мешавад. яъне мухлисони ашадии ин бошгоҳи овозадор
масофаи бениҳоят тӯлониро тай карда то ба шаҳри кӯлоби бостонӣ омаданд то ин ки дастаи худро дар ин рақобати муҳим мухлисиву пуштибонӣ кунанд. метавонем бигӯем шояд беш аз 500 километр масофаро тай кардан ё тақрибан 500 километр масофаро тай карда то ба шаҳри кӯлоби бостонӣ омадан барои дастгирии тими худ. ман таи солҳои охир мухлисони ҳардуи ҳамин дастаҳо хело фаъол ҳастанд. дар соли 2024 фан-клуби дастаи Истарафшан беҳтарин гурӯҳи мухлисон дар Тоҷикистон эътироф шуданд. соли гузашта фан-клуби дастаи Равшан ва ҷои ёдоварист ки дар соли аввал Истарафшан якум буду Равшан дуюм, соли 2025 Равшан якуму Истарафшан дуюм. пеш аз ҳама аз нигоҳи шумораи мухлисоне ки ба бозиҳои хонагии ин ду тим ташриф меоранд ва чӣ қадар фаъол ҳастанду дастгирӣ мекунанд тимҳои худро баҳо диҳем. албатта аз рӯи ҳамин ду меъёр ё ба истлоҳ критерия онҳо дар ҳақиқат хело фаъолам ҳастанд. қоидаи бозӣ вайрон шуд. зидди Муҳаммад Али Азизбоев давре мо дидем. қоидаи бозӣ вайрон шуд. собиқ футболбози Истарафшан, дастпарвари худи мактаби футболи Истарафшан, яке аз дастпарварони хуби солҳои охири Истарафшан маҳз Муҳаммад Али Азизбоев аст ки акнун таи солҳои охир дар бошгоҳи дигари лигаи олӣ ҳам бозӣ мекунад. тӯб аз майдон берун шуд. бале, хело хуб бо баданаш тӯбро маҳкам кард Асадбек Зиёзода ва мо тавре мебинем собиқ футболбози дастаҳои наврасону ҷавонони кишвар ки ин шабу рӯз капитани дастаи Истарафшан аст. дар лаҳзаи қаблӣ ба Ҷамшед Махсумов имкон надод то тӯбро аз ӯ гирад. Алишер Раҳимов пас ба канори рост. Милош Милованович идомаи ҳамларо дида наметавонем ва ҳоло боз ба фикрам вайрон шудани қоидаи бозиам ба қайд гирифта шуд, зеро пои Муҳаммад Али Азизбоевро яке аз бозигарони Истарафшан зер кард. такроран диданатон мумкин. не медонед дар ин саҳнаи такрорӣ чунин вазъият дида намешавад. аммо Азизбоев шояд осеб гирифт. хуб ба ҳар ҳол мо акнун як зарбаи дигари рости футболбозони Равшанро сӯи дарвозаи Дадабоев дидем. аммо Дилшод тайёр буд ва зарбаро баргардонд. боз як мавриди дигаре ки вайрон шудани қоидаи бозиро ба ҳисоб мегирад Қурбонмурод Шарипов. дар баъзе аз ҳолатҳо аз баҳсу кӯчакҳои хурде ки ба миён меоянд сарфи назар намекунад довар ва ҳамин чиз агар аҳамият дода бошад чанд лаҳза пештар аз ин боиси норозигии Амин Субҳонӣ шуд ва ӯ ишора мекунад ки чӣ қадар фосила калон буд байни бозигари Истарафшану футболбози Равшан, аммо довар ба хулоса омад ки андаке расишро ба қайд гирад. баъзан вақтан ҳамин гуна дахолати доварон метавонад боис барон шавад то як назму низоми бозӣ аз даст равад, як шиддатнокӣ муайян, як набзи бозӣ халалдор шавад. ва боз як бархурди дигар ки акнун мо шумо мебинем, инро ҳам аз мадди назари худ дур намемонад Қурбонмурод Шарипов. Меҳрубон Каримов ин бор хато кард. ҳоло диданатон мумкин. Фаридун Деҳқонов ба қафо пас дод ба дарвозабон Дилшод Дадабоев. дастаи Равшан
то имрӯз 8 имтиёз ба даст оварда дар ҷадвали мусобиқа дар зинаи нуҳум аст. онҳо 2 ғалаба 2 мусовӣ ва 3 бохт доранд. вале аз равшан болотар тимҳое ҳастанд ки шояд мавқеашон баъд аз анҷоми ин давр иваз нашавад. 3 имтиёз ё пирӯзии эҳтимолии равшан метавонад боис бар он гардад ки равшан ба якбурагӣ аз зинаи нуҳум ҳатто дӯстони гиромӣ то зинаи 5-уми ҷадвали мусобиқа боло рафтанаш ҳам имконпазир аст, вобаста ба оне ки ҳарифони дигар чӣ гуна бозӣ мекунанд. аз ҷумла дастаҳои вахш ва барқчӣ чӣ гуна бозиҳои ин даври худро ҷамъбаст мекунанд. аз ин чиз вобастагӣ дорад, чунки агар ҳам онҳо низ имтиёз аз даст диҳанд. инҷо тавре мебинед офсайд ба қайд гирифта шуд. хуб, дар сурати пирӯзии равшан шумораи имтиёзҳои онҳо ба 11 то мерасад ва якбора ба зинаи 5-ум боло шудани тими шаҳри кӯлоб имконпазир аст. барои сарафшан ҳам вобаста ба ҳолате ки ҳаст мумкин мавқеи даста иваз шавад. агар онҳо имрӯз ғалаба кунанду сардор ноком шавад, пас Истарафшан метавонад як зина боло шавад дар ҷадвал ба зинаи 11-ум барояд, чун сардор 5 имтиёз дораду Истарафшан ҳоло дорои танҳо 3 имтиёз аст. ҷои ёдоварист ки имрӯз тибқи тақвими баргузории рақобатҳо 3 бозии моро интизор аст. равшан Истарафшан, Истиқлол Барқчӣ ки ҳарду ин бозиҳо дар як вақт соати 18:00 дақиқа бо вақти душанбе оғоз шуданд. ирсоли тӯбро мебинем ба канори рост. партофти Алексей Фирсов ба Милованович буд, ӯ бошад боз ҳам ба қафотар ба дифоъгарони марказӣ тӯбро равон кард. Холмуродов ба Каримов пас медиҳад, Меҳрубон ба Ҷамшед Махсумов. акнун ӯ тӯбро ба Муродалӣ Ҳақназаров равон кард ва ин партофти Ҳақназаров чандон хуб нест. аслан Муродалӣ Ҳақназаров агар аҳамият дода бошед таи бозиҳои охир он қадар ҳунарнамои хуб нишон намедиҳад, вале бо сабаби он ки баъзе аз мушкилиҳои кадрӣ ҳаст дар маркази майдон ногузир ситоди мураббиён маҳз ӯро интихоб карда истоданд. ва як бозии дигаре ки имрӯз ҷараён дорад, ин дидори дастаҳои сардор ва клуби марказии варзиши артиш аст ки ҳамин ҳоло дар шаҳри Турсунзода қисми дуюми бозӣ сурат гирифта истодааст. ин рақобат як соат барвақттар назар ба бозии равшану Истарафшан шурӯъ шуд. пешрои ҳамлаи навбатии бозигарони Истарафшанро футболбозони мизбон гирифта тавонистанд ва бубинед ки дар ин ҳолат андаке хато буд. пайдар ҳам боз ҳам ҳолатҳое ки бархурдҳо ба миён меоянд. ин бор акнун футболбозони равшан қоидаи бозиро вайрон карданд, аз ҷумла Алексей Фирсов.
пас ба канори чап идомаи ҳамлаи дастаи Истарафшанро мебинем. зуд агар аҳамият дода бошед қоидаи бозӣ бевосита зидди ҳамлагари марказии дастаи Равшан Муҳаммадалӣ Азизбоев вайрон мешавад. ва мо тавре мебинем бештаре аз ин қоида вайронкуниҳо дар маркази майдон аст. вақте ӯ тӯбро бо баданаш маҳкам карда мехоҳад баъдан бо ирсоли тӯб ба ин ё он канор ҳамларо оғоз бахшад. дарвозабон пештар баромад ва бо кӯмаки Асадбек Зиёзода ҳамлаи навбатӣ бартараф карда шуд. хуб, Равшан акнун ба прессинги фаъол гузашт. ҳамдаке баландтар баромада хостанд прессинг кунанд, аммо ин ҳам натиҷа надод ва бубинед ки дар аксил ҳуҷум чӣ гуна шонс пайдо мешавад. Дарвозабон наҷот додан наметавонад. ҳисоб дӯстони гиромӣ 1-1 дар дақиқаи 40-уми рақобат мо шумо тавре мебинем ҳамлагари ҷавону боистеъдоди дастаи Истарафшан ба задани голи ҷавобӣ муваффақ мешавад ва Муҳаммад Иқбол Аминзода тавре мо шумо дида истодаем ин голро ба ҳадаф расонд. анамо ҳолате ки болотар гуфтем, бозигарони Равшан то кунун ба прессинги баланд намегузаштанд. як дафъа гузаштанд ва ба қафо баргашта омада натавонистанд. холигии зиёд дар қафо монд ва зимни аксилҳуҷуми худ дастаи Истарафшан хело аз фурсати ба миён омада ба таври олӣ истифода бурд. мо шумо ҳоло хоҳем дид рафти ин ҳуҷумро. бубинед, партофт иҷро мешавад аз Алишер Холмуродов, мегузарад ба осонӣ Муҳаммад Иқбол Аминзода. дарвозабон пештар баромада буд. Ҳусниддини Маҳмадалӣ хост ки фосилаи зарбазаниро кӯтоҳтар кунад, мушкилӣ эҷод намояд барои ҳамлагари ҳариф, аммо аз удаи кор набаромад. туп ба ӯ расида вориди дарвоза мешавад. дар 1-1 бозӣ кардан бо ҳамлагари чобуку бисёр бо сурати Истарафшан Алишер Холмуродов дар лаҳзаи қаблӣ тавре мо дидем комёб нашуд. инҷо ҳамон тавре дидан мумкин довар ишора бар он дорад ки офсайд буд. мо шумо вақте саҳнаи такрории голи футболбозони дастаи Истарафшанро медидем. Равшан дар ин байн ҳамлаи хатарнок созмон дод. бори дигар диданатон мумкин. ана ҳамин лаҳзаро бархурд ба миён омад байни дарвозабон ва футболбози дастаи Равшан. бори дигар ин ҳолатро метавонед бубинед. ба Алексей Фирсов бархурд дарвозабон. ин воқеан агар офсайд набошад қоида вайронкунӣ аст дӯстони гиромӣ. аммо ҳоло довар ишора ба офсайд кард. ба назари ман чун дасти худро боло бардошта буд. мо интизор мешавем то ин ки боз ҳам саҳнаҳои такрории дигарро барои мо шумо пешниҳод кунам. таваҷҷӯҳ кунед ба ҳамин ҳолат аз нуқтае ки ирсоли тӯб сурат мегирад ба Фирсов ва баъдан чӣ тавр ӯ тавассути канор ҷаҳида ба ҷаримагоҳ ворид шуд. довар дар аввал ана ҳамин ишорае ки дорад пеналти аст. мо шумо ҳаминро хеле хуб мебинем. вале хулосаҳои баъдии ӯро интизорем. ба фикрам баъд аз он боз як ҳолате буд ки довар фикр кард онҷо офсайд аст. хуб, агар офсайд набошад пеналти ва корти сурх фикр мекунам хоҳад буд. аммо инҷо барои мо муҳим ҳамин аст ки ҳолати вуҷуд доштан ё надоштани офсайдро маълум кунем. маҳз ин
нақши асосӣ мебозад ва маҳз ин ҳолат роли муҳим дорад. Хуб, корти зард ба дарвозабон. Хуб, ҳолати муайянкунанда инҷо медонед чӣ буд? Аз 4 меъёре ки дар ин гуна ҳолат корти сурх нишон додан мумкин аст, асосаш ин ки самти дарвоза ҳаракат набуд аз сӯи футболбози дастаи Равшан. Агар онҷо бевосита самти дарвоза ҳаракат идома меёфт, баъд Дадабоев ҳам корти сурх нишон медод довар. Хуб, хат кашида маълум карданд аз ҳамон нуқтае ки ирсоли тӯб буд аз сӯи Меҳрубон Каримов ба Алексей Фирсов. Онҷо маълум мешавад ки офсайд набудааст. Хуб, пеналти ҳаст дӯстони гиромӣ, пеналти тасдиқ мешавад ва ҳоло боз ҳам ба назди монитори вар меравад довар ба фикрам, то ин ки ҳолатро бубинаду эътимод ва боварии бештар ҳосил кунад. Хуб, ду корти зард ба мураббиёни дастаи Равшан. онҳое ки эътироз карданд. хуб, мо фикр кардем ки чунин шитобон ба назди монитори вар меравад довар, аммо аслан ӯ барои иҷозат додани мураббиёни дастаи Равшан рафт. хуб, дӯстони гиромӣ, иҷозат ҳаст, мебинем ки чӣ тавр аз пеналти истифода мебарад дастаи Равшан ва бисёр олӣ Ҷамшед Махсумов тавонист дар дақиқаи 44 пеналтиро бехато иҷро кунад. ҳисоб 2-1. Равшан дар ҳисоб дигар бора ба пеш мебарояд. ҳамагӣ баъд аз 4 дақиқае ки Истаравшан голи ҷавобиро зад, ба дастаи Равшан муяссар шуд то дар ҳисоб дигар бора ба пеш барояд. мо дар оғози гузориш ишора карда будем ки набарди имрӯза бо иштироки ин ду даста хело ҷолибу диданӣ бояд сурат гирад, чун ҳар даста бо вуҷуди он ки дар қисми поёни ҷадвали мусобиқа ҳастанд, натиҷаву оморашон андаке нигаронкунанда, аммо бозиҳояшон хело хубу диданӣ ҳам буд дар рақобатҳои гузашта. ва акнун чун як бозии хубу диданиро онҳо дар қисми аввали бозӣ барои мову шумо пешниҳодам карданд. ҳисоб 2-1 мешавад. идомаи ин набарди бисёр ҷолибу диданиро боз ҳам мову шумо тамошо хоҳем кард. ду дақиқа вақт илова мешавад ба нимаи якум. аз назди дарвоза бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. ҳамлаи навбатии футболбозони Истаравшан бубинед чӣ гуна аз назди дарвозаи худ бо пасҳои кӯтоҳу миёна ин ҳамларо онҳо оғоз бахшиданд. дар идомаи ҳамла дар канори чап онҳо ноком шуданд. аз Алишер Раҳимов дубрабӯи футболбозони Истаравшанро дидем. ҳуҷуми навбатии бозигарони меҳмон ҳоло идома дорад. вале тубрабоӣ дар маркази майдон буд ва дарҳол ҳамлаи навбатии дастаи Равшан созмон меёбад. Ҷамшед Махсумов бо тӯб пас медиҳад ё зарба мезанад. инҷо фурсати беҳтарин барои Азизбоев, зарбаи ӯ ва дарвозабон Дилшод Дадабоев ва севи бисёр муҳими ӯ ки мову шумо мебинем аз голи сеюми эҳтимолӣ ҳамдастаҳояшро наҷот дод. бори дигар таваҷҷӯҳ кунед. чӣ гуна фурсати хуб барои Азизбоев ба миён омад. ӯ ҳам зарбаро ба самти муқобили дарвозабон иҷро кард. ҳунарнамои хуби Ҷамшед Махсумовро дар ин лаҳза махсус таъкид мекунем ва севи дарвозабон Дилшод Дадабоев имкон надод то ҳисоб дигар шавад.
вазияти стандартӣ хотиратон бошад, Равшан аз вазияти стандартӣ дар оғози рақобати имрӯза хело хуб истифода бурд. Махсумов партофти баланди ту ба сӯи ӯ, шонси зарбазаниам буд, вале он зарба бо садгузории яке аз дифоъгарони Равшан бартараф карда шуд. Бо ҳамин садои уштаки довар баланд мешавад ва Руслан Хайлоев тавре маълум шуда истодааст дар лаҳзаи қаблӣ зарбаро иҷро карда буд ва пешироҳи ҳамон зарбаро гирифтанд. Бо ҳамин дӯстони гиромӣ нимаи аввал ҷамъбаст мешавад. Ҳисоб 2-1. Равшан дар баробари ҳарифи худ Равшан дар қисми якум бартарӣ дорад. хоҳем дид ки қисми дуюм чӣ гуна мешавад. то он лаҳза бошад 15 дақиқа танаффус мову шуморо интизор аст.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ما برمیگردیم با ورزشگاهی کلوب آرنا و جای یادآوری است که محض در همین میدان در دوره بازی‌های دوره هشتم لیگ اولی در سال 2026 تیم‌های روشن کلوب و ایسترافشن دو دسته که از همه هواداران زیاد دارند، دو تیم سرمخلص‌ترین تاجیکستان با مسافه هم رفتند و خواهیم دید که نیمه دومی رقابت چگونه جریان میگیرد. با شروع قسم دوم تغییرات در دسته روشن دیده شد. ما طور دیدیم کبیر سلیم شویف با رقم 70 از هیئت ذخیروی به میدان برآمد و او به جای علیشیر رحیموف که با رقم 77 بازی میکرد رقابت رو دوام میدهد. جای یادآوری است که علیشیر رحیموف رو ما بالاتر گفتیم پر از صحت و سلامت نبود پیش از این بازی، حتی با دارو و درمان با ملهم ها طبیبان دسته او را آماده کردن برای اشتراک در رقابت، ولی طور معلوم شد تنها به یک قسم رقابت قوه و نیروی او کفایگی کرد. اکنون استودیو مربیان به خلاص آمدن تا به جای اون نفر دیگر را به میدان برآورند. به این ترتیب دیگر تغییرات در دسته روشن نیست. باید هیئت پوره دسته را من برای شما گفته گذارم. در خط دروازه حسین دینی محمد علی، فوتبالسازی که در خط دفاع بازی میکنند الکسی فیرسوف، علیشیر خالمرودوف، مهربان کریموف و همچنین سعید کوچو هستند. در خط نیم محافظه میلوش میلوانویچ، مرادعلی حق نظرов، руслан خیلوف و کبیر سلیم شویف بازی دارند. در خط هجوم باشد محمد علی عزیزبویف را ما و شما دیده ایستادیم. خب سرمربی دسته دمیتری چرشف از کشور روسیه می باشد. طرح جایگیرشوی در قسم یکم طوری برای ما نشان دادن 4-4-1-1 است. در حتی دسته ایسترافشن باشد کسی عوض نشده است. لیشاد دادابویف در خط دروازه، فوتبالبازان خط دفاع عبدالجلیل منظرov، فریدون دهقانov، اسدبек زیوزاده و شهزاد اینویتوف هستند. در مرکز میدان جهانگیر سفرов، مارادونا سفرов، امیربек فیضیف، بوبور قاسیموف و تولقین ارگاشوف بازی میکنند. حملگری یگانه محمد اقبال امینزاده است که در دقیقه 40 رقابت گل جوابی فوتبالبازان ایسترافشن را به هدف رساند. سرمربی دسته امین سبحانی از جمهوری اسلامی ایران به حساب می رود. آفساید جای یادآوری است که در رفتی قسم یکم رقابت سراول فوتبالبازان روشن گل زدند. طور ما دیدیم ضربه را میلوش میلوانویچ زده بود، اما توپ به ستون دروازه رسیده برگشت و بعدا با رسیدگی به یکی از بازیگران ایسترافشن و دفاعگر فریدون دهقانov وارد دروازه شد. به این ترتیب گل به خودی و یا автогол به قید گرفته شد. بعدا ما طور دیدیم در دقیقه 40 حساب را برابر کرد محمد اقبال امینزاده، اما بگذشتی همگی چند دقیقه دیگر پنالتی کار کردن فوتبالبازان دسته روشن و بعدا از پنالتی خیلی خوب و ثمرناک استفاده برده توانست جمشید مخصوموف. و ما شما در صحنه های تکراری قبلی که میدیدیم برای ما حالت آفساید را میخواستن نشان دهند. در این بین روشن یک هجوم دیگری خطرناک رو براه ماند و به زدن گل هم موفق شد. حالا به مورد است شاید برای ما رفتی هجومی که فوتبالبازان دسته روشن داشتن اون را پیشنهاد کنم. руслан خیلوف گل زده است. کمی انتظار میشویم تا اینکه ببینیم در لحظه قبلی چی رخ داد. پرتافتی طولانی به نزدیکی جریمه‌گاه دسته ایسترافشن. اینجا دفاعگران نه اونقدر خوب بازی میکنن و ببینید در مبارزه در قبط دوم چگونه حرکت های جالب داشت کبیر سلیم شویف، فوتبالبازی که قد و قامتی اونقدر بلند ندارد. همگی چند لحظه پیشتر از این به میدان برآمد. در این دوئلی هوایی کامیاب شد. پرتافتی توپ مؤسسه‌ای او بود و руслан خیلوف توپ رو به دروازه روان کرد. با همین حساب 3-1 در آغاز قسم دوم رقابت گل بسیار مهمی را شاگردان دمیتری چرشف به هدف میرسانند. این معنای آن را دارد که اکنون آنها باز برتری خود را مستحکم تر کردند. و ببینید چگونه حالت رخ داد. در پایان نیمه اول حساب 2-1 شد، در آغاز قسم دوم 3-1. این ضربه بسیار سختی روانی میتواند رساند به فوتبالبازان دسته ایسترافشن. میلوش میلوانویچ توپ‌ربایی بسیار خوبی و پرتافت به سلیم شویف از کنار. حالا
дриблинги ӯ натиҷа надод. Баъдан андаке бархурд буд, худро зуд ба замин партофт. Дар ин байн як футболбози дигари Сарафшан ҳам дар замин хобидааст, аммо довар танҳо акнун иҷозат медиҳад то табибон ба майдон баромада кӯмак расонанд. Шаҳзод Иноятов осеб гирифтааст. Шабон Наимов барои баромадан ба майдон тайёрӣ мебинад. Футболбози рақами 8 ва ӯ ба ҷои Фаридун Деҳқонов бозиро бояд давом диҳад. каме мавқеъгирии баъзе аз футболбозон метавонад иваз шавад. Шабон Наимов аслан ним муҳофизатгар аст ва ба канори рости хати ним муҳофиза рафт. Фаридун Деҳқонов бошад, тавре медонед, аслан дифоъгар ба ҳисоб меравад ва ӯро аз майдон гирифтанд. Салим Шоев хелофаъолона ба бозӣ ҳамроҳ шуд имрӯз ин футболбоз. тӯбро ба бозӣ дароварданд футболбозони дастаи Равшан ва баъдан ирсоли на он қадар хуб аз ҷониби Ҷамшед. Дар ин сурат Регарта даст дар синаи сеюм хоҳад буд. ҳосилот баъд аз ду комёбии охир боз ба қисми болоии ҷадвал наздик шуд. ҳоло 14 хол дорад дастаи ноҳияи Фархорова дар зинаи чорум аст. вобаста ба натиҷаи бозиҳое ки имрӯз аст ва як бозие ки пагоҳ бояд сурат гирад бо иштироки Парвоз ва Вахш, мавқеи баъзе аз тимҳои дигар дар ҷадвал метавонад иваз шавад. дӯстони гиромӣ, аз ҷумла Вахш метавонад барои мисол дар сурати комёбӣ ба зинаи панҷум барояд. ва ё худи имрӯз мо тавре гуфтем Равшан метавонад муваққатан ба зинаи панҷуми ҷадвали мусобиқа суъуд кунад. дар сурати ғалаба дар ин бозӣ дақиқан шумораи имтиёзҳои Равшан аз Эсхатову Вахш зиёдтар хоҳад шуд. чун ба эътибор бигирем ки Эсхатов акай бозиҳои даври мазкурро ҷамъбаст кард, ба ҷои Эсхата ба зинаи панҷум баромадани Равшан имконпазирам ҳаст. ва барои Сарафшан бошад, тавре болотар гуфтем, ягона дастае ки токунун ягон ғалаба надорад. агар имрӯз пирӯз шавад, имкон ҳаст то аз Сардор пеш гузарад. вале ин чиз аз нигоҳи назариявӣ дӯстони гиромӣ ҳамин гуна аст. аммо амалан чӣ мешавад ҳоло намедонем. ба ҳар ҳол то дақиқаи 55 3-1 онҳо қафо мемонанд дар ҳисоб аз дастаи Равшан. пешрои ҳамлаи навбатӣ ҳам хело хуб гирифта шуд аз ҷониби бозигарони дастаи мизбон. вале Равшан фишорро давом медиҳад ва дар маркази майдон боз онҳо тӯбро ба худ баргардонданд. Иноятов ба канори чап пас медиҳад. идомаи ҳамларо мебинем. ин ирсол ҳеҷ натиҷае надод. вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд. Сафаров ба қафо пас медиҳад. Равшан ташаббусро ҳамин лаҳза дар дасти худ нигоҳ медорад. ин партофт натиҷа надод. Шаҳзод Иноятов бо тӯб. Толқин Эргашев боз ба қафотар ӯ тӯбро равон мекунад. тақрибан ҳамаи футболбозони Равшан дар роҳандозии ин ҳамла кӯшиш карда истоданд иштирок кунанд ғайр аз дарвозабон. ва бубинед танҳо мондааст Асадбек Зиёзода. мо тавре мебинем дар ин мубориза бо ӯ Муҳаммадалӣ Азизбоев хело талоши зиёдам кард то тӯбро гирифта бошад. Азизбоев ишора мекунад ки андаке аз дасташ лад бардоштааст, вале
довар ба ин чиз таваҷҷӯҳ накард ва иҷозат дод ки зуд футболбозони Истарафшан тӯбро ба бозӣ дароранд. Ба ҳар ҳол маълум мешавад ки осебе ки гирифт Азизбоев андаке ҷиддӣ аст. Инак ба замин нишаст ин футболбоз ва вақте бори дуюм дар бораи осеб гирифтан ишора кард Азизбоев, довар ҳам ба табиби дастаи Равшан иҷозат дод то ба майдон омада ба футболбоз кӯмаки худро расонад. таваҷҷӯҳ кунед бори дигар ба ҳамон ҳолате ки ба миён омад. рости Асадбек Зиёзодаро танҳо дар қафо гузоштан дар ин гуна ҳолатҳо бисёр хатарнок аст барои Истарафшан. Чаро ки ин футболбоз гарчанде таҷрибааш бад нест, аммо агар аҳамият дода бошад суръати баланд надорад. дар ин гуна мавридҳо ҳамлагарони ҳариф бо чобукиву чустучолокии худ метавонанд аз Асадбек Зиёзода гузаранд ва ӯро ҳангоми суръатафзоӣ пушти сар гузоранд ва ин ҳама барои Истарафшан метавонад боз мушкилиҳои нав ба нав эҷод кунад. пешрӯи ҳамлаи навбатии дастаи Равшан гирифта шуд, аммо баъд аз он бубинед худи футболбозони Истарафшан боз ба хато роҳ доданд. Алексей Фирсов партофти бисёр амолӣ ва чӣ гуна аз ин имконият боз ҳам истифода карда наметавонад Муҳаммадалӣ Азизбоев. ин футболбоз дар қисми якум ҳам як шонси бисёр олиро аз даст дода буд ва инак дар қисми дуюм ҳам боз як имкониятро Азизбоев аз даст медиҳад. хуб маълум аст ки ӯ ҳамлагари марказӣ аст, хонохо фурсатҳои дигар барояш пайдо мешавад, аммо аз имкониятҳои монанд ба ҳамон ҳолате ки қабл аз ин буд бояд ҳамлагари марказӣ ҳам оқилона ва дуруст истифода барад. муҳимтар аз ҳама ба қадри чунин фурсатҳо бирасад. вайрон шудани қоидаи бозӣ инҷо ба назар расид ва мо шумо такрори ҳамлаи қаблиро мебинем. бубинед чӣ гуна аз марказ як партофти хуб ба самти Фирсов. ин футболбоз имрӯз ба ҳамлаҳо хело олӣ пайваст мешавад. пеналтиро ҳам маҳз ҳамин бозигар кор карда буд ва мо шумо дар ҳолати қаблӣ дидем дар сурати дуруст истифода бурдани вазъияти хатарнок Алексей Фирсов ба номи худ метавонист боз як партофти головари дигарро сабт кунад. боло кӯмаки тиббӣ лозим аст ба дарвозабони дастаи Равшан. ҷои ёдоварист ки Ҳусниддин Маҳмадалӣ дар оғози мавсим дар ҳайати захиравӣ буд. бештар ба дарвозабони украинӣ Андрей Чекатун эътимод ва боварӣ мекарданд, вале баъдан ситоди мураббиён ба хулосаи омадан маҳз ба Ҳусниддини Маҳмадалӣ имкон диҳам. ман агар аҳамият дода бошед назар ба мавсими гузашта тамоили ивази таваҷҷӯҳи дастаҳо ба дарвозабонҳои маҳаллӣ дида мешавад. дар мавсими гузашта ҳамагӣ аз 12 даста дар 2 тоаш дар лигаи олӣ мо ба таври доимӣ ё мунтазам дарвозабонҳои тоҷикро медидем дар бозиҳо. ин мавсим шумораи дарвозабонҳои тоҷики пайваста дар рақобатҳои лигаи олӣ иштирок мекунанд хело ва хело зиёд шуд. тағйиротҳо дар ҳайати дастаи Истарафшан аз ҷумла ҳамлагар Муҳаммад Иқбол Аминзода гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ мо тавре мебинем Абдуфаттоҳ Худойдодзода ба майдон баромад. ҳамчунин Тулқинҷон Эргашев ҳам
майдонро тарк кард. Ба ҷои ӯ ҳамлагари дигари бо таҷриба бо рақами 99 Шавкати Ҳотам ба майдон баромад. хуб, лаҳзае ки Ҳусниддини Маҳмадалӣ осеб гирифт. бори дигар метавонед бубинед. Сафаров то бо охир талош кард. каме бархурд ба дасти дарвозабони ҳариф буд, аммо чунин ба назар расид дар саҳнаи такрорӣ ки он қадар ҷиддӣ нест ҳамон ҳолат. тубрабои навбатии футболбозони дастаи Равшанро мебинем. аз ин ҷиҳат дар қисми дуюм бозии шогирдони Дмитрий Черешев хело фарқ мекунанд. дар нимаи аввал қисман заиф буданд ва баръакс Иста Равшан дар прессинг хуб буд, агар аҳамият дода бошед. ва ҳамон голе ки онҳо ҳам задан маҳз тавассути доимо фишор овардану тубрабоиҳое ки анҷом медоданд дар ниҳояти кор сурат гирифт. Иста Равшан ба Равшан хело фишори зиёд овард дар нимаи аввал. ҳолатҳое буд ки ҳатто дар сеяки якуми нимаи майдони худ Равшан тубро аз даст медод. ва як дафъа ҳамон фишороварии нодурусти бозигарони Равшан дар ниҳояти кор тавре мо дидем боис бар он шуд то имконият пайдо шавад дар аксул ҳуҷум барои Иста Равшану Иста Равшан ҳисобро баробар кард. фоизи тӯбдории дастаҳо 41/59% ба фоидаи Иста Равшан аст. аз дур зарбаро мебинем, аммо хато. Шавкати Ҳотам ин зарбаро зад. футболбозе ки таҷрибаи зиёди бозӣ дар лигаи олӣ дорад. шодию хурсандии мухлисони дастаи Равшани Кӯлобро мо шумо дида истодаем. албатта онҳо дербоз ташнаи комёбӣ ва муваффақияти тими худ буданд, чунки Равшан бозии гузаштаро дар хонаи худ бо бохт ҷамъбаст кардааст дастаи Артиш. илова бар ин зидди ҳосилотам дар сафар ҳафтаи гузашта онҳо дучори бохт шуданд. аммо пештар аз ин рӯзи 11 апрел вақте нахустин бозии худро дар хона доир кард, Равшан онҷо 3-1 тавонист комёб шавад. иноятов ба Кабир Салимшоев бармехӯрад. маҳсар ҳамин бархурд ҳамчун қоида вайронкунӣ аз сӯи Қурбонмурод Шарипов ба қайд гирифта шуд. шумраи қоида вайронкуниҳо 14/9 аст. воқеан ҳам хело зиёд. умуман футболе ки дар кишвари мо аст, футболи бисёр такя ба қувваи ҷисмонии бозигарон аст. бархурдҳо, дуэлҳо, рақобатҳои як ба як ҷузъи доимии чунин футбол аст дар бозиҳое ки дастаҳои лигаи олӣ мо нишон медиҳанд. албатта кам ҳолатҳое аст ки гӯем бевосита ба техникаи худ такя карда бозиҳоро ба роҳ монанд дар маҷмӯъ ҳам футболбозон ва ҳам дастаҳо. дар пеш дастаи Равшан бо дӯстони гиромӣ боз ду рақобати дигар дар чемпионат дар моҳи май интизор аст.
яке зидди Хуҷанд дар сафар ва Хуҷанд ҳам таи ҳафтаи охир тавро мебинед натиҷаи бисёр сусту заиф дорад. бозӣ осон нахоҳад буд ва сипас Равшан рӯзи 22 май дар хона Сардори Турсунзодаро қабул мекунад. баъд аз оғози хуб дар моҳи март шогирдони Рустам Хоҷаев ҳам таи ҳафтаи охир натиҷаашон чандон хуб нест ва сипас дар охири моҳи май тибқи нақша моро бозиҳои даври ҳаштякниҳои бозиҳои якуми даври ҳаштякниҳоӣ дар ҷоми Тоҷикистон интизор ҳастанд. тавре медонед имсол боз рақобатҳо дар ҷоми кишварамон аз дидорҳои рафту баргашт иборат ҳастанд. то ба финал ҳамин гуна сабқатҳо бояд ҷараён гирад. Асадбек Зиёзода каме осеб бардоштааст. ло кӯмаки тибби ба ӯ лозим аст. Равшан бо баъзе аз пешсафон дар Лигаи Олӣ аллакай бозиҳои худро ҷамъбаст кард. аз ҷумла дар даври якум онҳо бо Регар Тадаз мусовӣ карданд ва ҳамчунин дар даври сеюм бо Истиқлол 0-0 бозӣ карданд. вале шояд яке аз натиҷаҳои ғайриинтизор ва бохти нобаҳангом барои Равшан шикаст аз Барқчии Ҳисор буд ки бо ҳисоби 2-3 онҳо дар даври дуюм мувоҷиҳи шикаст шуданд. Ҳусниддини Маҳмадалӣ маълум аст ки аз ҳоло ба вақтро кашол додан сар кардааст. ин чиз дигар аз амалу ҳаракатҳои оддитарини ӯ фаҳмо аст. вале тавре мегӯянд инҷо қонуну қоида ки ягон маҳдудияти муайян надорад вобаста ба ин гуна ҳаракатҳое ки дарвозабон дорад. ӯ чунин услуби бозиро давом ҳам хоҳад дод. гап дар сари ин аст ки Ҳусниддини Маҳмадалӣ қаблан як дафъа ба таври шифоҳӣ огоҳонда шуд аз сӯи сардовар Қурбонмурод Шарипов. дафъаи баъдӣ агар боз ҳамин гуна ба таври тӯлонӣ тӯбро нигоҳ доштану ба бозӣ надаровардан дида шавад, шояд корти зард ҳам бигирад. аммо дарвозабон хело хуб дарк мекунад ки дафъаҳои баъдӣ бояд иҷозат надиҳад ба худ то пеш аз муҳлати муайян шуда тӯбро нигоҳ дорад. корти зард акнун ба бозигари дастаи Равшан. ба Муродалӣ Ҳақназаров корти зард нишон дода шуд. инҷо тавре мебинед воқеан ҳам зидди Сафаров ӯ қоидаи бозиро вайрон кард. Дмитрий Черишев аз натиҷаи ду бозии охир воқеан ҳам нигаронии ҷиддӣ карда буд. қаблан мо дар ин бора фикру назари ӯро ҳам шунидем. махсусан аз бозигарон интиқоди шадид карду ба оҳистагӣ фикр мекунам ин мураббӣ бо таҷриба ки воқеан ҳам дар кори худ хело лаёқат ва ҳунари воло дорад, метавонад идеяҳои худро ба футболбозон то ба охир расонад ва онҳо низ барои дар амал татбиқ кардани он талош намоянд. чунки Равшан аз рӯи он ҳадафҳо ва талабҳое ки аз ин тим ҳаст ва махсусан даъвати истоди мураббиёни бисёр ҳам қавӣ аз кишвари Русия метавонад яке аз тимҳое бошад ки дар қисми болоии ҷадвали мусобиқа қарор гирад. вале оғози мавсими имсола тавре дидем чандон хуб нест барои Равшан. барои ислоҳи вазъ онҳо албатта кӯшиш хоҳанд кард. ҳуҷуми дастаи Сарафшан идома дорад ва аз дур инҷо зарба иҷро шуда аз паҳлӯи дарвоза гузашт. мо ба саҳнаи такрори воқеан ҳам ниёз доштем ки коргардон инак онро барои мо пешниҳод мекунанд. таваҷҷӯҳ кунед ба зарбае ки Сафаров зад. аз нигоҳи аввал воқеан ҳам хатарнок намуд зарбаи Ҷаҳонгир Сафаров, аммо дар саҳнаи такрорӣ мо шумо мебинем хело дуртар аз паҳлӯи дарвозаи Ҳусниддини Маҳмадалӣ тӯба аз майдон
берун шуд. бозӣ бояд давом ёбад, мегӯяд довар. партофти ту ба сӯи Ҳақназаров ба ҳамлагари марказӣ Муҳаммадалӣ Азизбоев буд, аммо туба аз дифоъгари Истарафшан нагузашт. Азизбоев метавонист боз ҳам як шонси дигари бисёр олиеро пайдо кунад. ва Милош Милованович дар ин ҳолат хато мекунад. барои ин хато ба ӯ ҳам корти зард нишон медиҳад довар. аз беэҳтиётӣ албатта ба чунин амал даст зад Милованович, аммо ин гӯем хатои ӯро кам намекунад ё иштибоҳи ӯро ҷуброн карда наметавонад. зидди Шаҳзоди Ноятов қоидавайронкунӣ буд аз сӯи Милованович ва корти зард ҳам гирифт. идомаи талошҳои футболбозони дастаи Истарафшан. маълум аст ки баъд аз бартарии ду голаро соҳиб шуданд, футболбозони дастаи Равшан хело ақибнишинӣ карданд, аммо дар навбати худ Истарафшан ҳам кӯшишҳо барои роҳандозии ҳамлаҳо дорад, лек бо чунин ҷаҳду такопу ва бо чунин ҳуҷумҳое ки ҳоло онҳо ба роҳ мемонанд, ба комёбӣ ноил шудан мушкил аст. дар пеш дастаи Сарафшанро дар чемпионат боз ду бозии дигар интизор аст. рӯзи 17 май рақобат бо Сардор аз шаҳри Турсунзода дар хонаи худ ва сипас боз сафар ба шаҳри Турсунзода, аммо бозӣ бо дастаи асосии ин шаҳр бо Регартадаст. рӯзи 27 май ин бозӣ тибқи нақша бояд сурат гирад. ҷои ёдоварист ки Регартадаст ва Истиқлол байни ҳам рӯзи 23 май дар Суперҷоми Тоҷикистон рақобат хоҳанд кард. аз ин сабаб ба фарқ аз тақвими баргузории рақобатҳо ки бештаре аз бозиҳои даври даҳум бояд рӯзҳои якум 22 май сурат мегирифтанд. баъзе аз ин бозиҳо дертар баргузор мешаванд. хуб рӯзи 22 баъзе аз бозиҳо рӯзи 24 дар даври даҳум сурат мегиранд, аммо ду бозии ин давр бо сабаби иштироки Регартадаст ва Истиқлол дар Суперҷом ба рӯзи 27 май гузаронида хоҳанд шуд. бархӯрдҳое ки ба миён омад, такроран онҳоро барои мо шумо пешниҳод мекунанд. хело фаъол ҳастанд ҳамин насли нави мухлисону алоқамандони футбол дар шаҳри бостонии Кӯлоб. бубинед чӣ гуна лаҳзае ором намеистанд. пайваста бо замзамаи шеру сурудҳо, бо
ҳар гуна шиёру овизаҳоро гуфтану хуб ба ҳар гуна аз суханҳои рӯҳ баландкунандаро ба забон овардан кӯшиш доранд то дастаи равшанро мухлисиву пуштибонӣ кунанд. ҳамин гуна ҳолатро айнан мо дар рафти ин мавсим барои мисол бевосита дар бозиҳои хонагии дастаи худи Истар Равшан ҳам дидем чӣ гуна фаъол буданд мухлисони ин тим ва дар бозиҳои охир мухлисони алоқамандони футбол дар ноҳияи Фархорд низ хело фаъол ҳастанд дар бозиҳо. дар шаҳрҳои дигари кишварамон аз ҷумла Хуҷанд, Турсунзода мухлисон хубанд. инҷо вазъияти хатарноки навбатӣ ба миён меояд ва ниҳоятан ҳисоб боз ҳам тағйир меёбад. Як аксулҳуҷуми саре ва ҳисоб 4-1. Руслан Хайлоев тавонист зарбаи ҳалкунандаро бори дигар иҷро кунад, аммо баъд аз он тавре мову шумо мебинем осеб мегирад ин футболбоз. қаблан ҳам осеб дошт Руслан Хайлоев. ҷои ёдоварист ки маҳз аз ин сабаб дар чанде аз бозиҳои охир ба майдон намебаромад ин футболбоз, ки қаблан узви дастаи Истиқлол буд ва акнун мову шумо тавре мебинем Руслан Хайлоев дар ин бозӣ хело ҳунарнамоии олӣ нишон дод. ӯ ду гол мезанад. хуб ишорае ки Азизбоев дорад, ин ба он маъност ки бояд иваз карда шавад Руслан Хайлоев. ҳамон осеби қаблӣ ки шояд ба пуррагӣ сеҳату саломат нашуда буд Хайлоев боис бар он шуд то боз ҳам ин футболбоз андаке осеб гирад. муҳим ин ки ҳамларо ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонд ва Хайлоев дар офсайд набуд агар аҳамият дода бошед. аз паси дифогар фирор карда рафт ва баромад ба мавқее ки 1-1 бо дарвозабон буд. Дмитрий Черишев хело норозигӣ баён мекунад аз амалу ҳаракатҳои Кабир Салимшоев ва ҳамчунин нисбати Алишер Холмуродов ҳам эътирозҳои зиёд дорад. мо тағйироти навбатиро дар ҳайати Истар Равшан мебинем. Султонбек Фозилов бо рақами 7 ба ҷои Амирбек Файзиев ба майдон баромад. дар ҳайати дастаи Равшан оё Хайлоевро иваз карданд ё на, дар ин бора ҳоло маълумот нест, лек худи Руслан Хайлоевро мо дар майдон ба фикрам намебинем. ба ҷои ӯ бо рақами 9 футболбози дигар ба майдон мебарояд. легионере ки аз кишвари Узбекистон аст, Ҳамидулло Абдулҳамидов. Асадбек Зиёзода паси ӯ ба канори рост. ҳамин кӯшишҳо барои ҷуброн кардани голҳои сардода аз сӯи Истар Равшан кам набуданд, вале бубинед дар рафти чунин ҳамлаҳое ки бо қувваи зиёд ба роҳ монданд, хело теъдоди зиёди футболбозон ба ҳуҷум гузаштан, ба қафо баргаштан имконпазир нашуд ва ҷуброн кардани онҳо низ мушкил гардид. Азизбоев ин фурсатро аз даст медиҳад Муҳаммадалӣ. ҳоло бояд мо саҳнаи такрориро бубинем. инҷо саволи асосӣ ин аст ки тӯб аз ки аз майдон берун шуд. зарбаи кунҷӣ ба фикрам ба фоидаи Равшан таъин мешавад. тағйирот дар ҳайати дастаи Равшан. хуб аз фикри ивази Ҳамидулло Абдулҳамидов ба фикрам даст накашидааст мураббӣ. танҳо инҷо аввал нафари дигарро мехоҳанд иваз кунанд. ин футболбози рақами 7 Муҳаммадалӣ Азизбоев аст ки ҳамлагари марказиро ҳоло мегиранд. на, Азизбоев боз ба қафо бармегардад, аммо дар навиштаҷот тавре ба мо ишора мекунанд ҳамин гуна аст. хуб ду нафар иваз мешаванд як бора. дӯстони гиромӣ, Ҷамшед Махсумов рақами 17 аз майдон гирифта мешавад ва маълум шуда истодааст ки Ҷамшед Махсумов бо ҳамроҳии Руслан Хайлоев ба фикрам аз майдон гирифта шуданд. Чукву Эбука Окоронгво ба майдон баромад.
خب حمیدالله عبدالحمیدов در میدان هست الکای او با جای روسلان خیلویف به میدان برآمد، اما در این باره فکر میکنم برای ما معلومات صحیح پیشنهاد نکردن. ما که خود در لحظه های قبلی اشاره کرده بودیم این فوتبال باز برای برآمدن به میدان تیاری میدید و به احتمال زیاد معلوم هم بود که با جای فوتبال بازی آسیب داشته باید وارد میدان میشد. او همین سبحانی دیگر آرامانه در کرسی مربیگی می نشیند و حالا از همین لحظه ها به فکر بازی بعدی خواهد بود. این بازی را نجات دادن اصلا شاید امکان پذیر هم نیست. مشکل است دوستان گرامی، راستی در تاریخ فوتبال هستن حالت هایی که از چون حساب دست ها بیرون میبرند، اما سوال اینجا با وجود میاد که استرافشان بر عوض چی میتواند این بازی را نجات دهد و چگونه میخواهد تغییرات و الهه ها را وارد کند بر رفت بازی. ببینید در این بین باز آنها خالگی زیاد در خط دفاعی خود مانده ایستادند که حریف میتواند با فرار به عکس الهجوم شانس های نوبتی را برای رخنه کردن دروازه حریف پیدا کند. بازیکن استرافشان توپ رو نگاه می‌دارند. البته ما بالاتر گفتیم که استرافشان از این جهت تجربه خوب دارد و در بازی دیگر لیگ اولی هم نشان داد که از حساب فایز توپ دوری آنها خیلی نمایی خوب نشان داده میتوانند. آفساید بود. بار دیگر وضعیت رو دیدنتان ممکن. بله اینجا دقیقا معلوم است که آفساید است. تغییرات نوبتی در حتی دسته روشن. محمد علی عزیزبویف که اکنون واقعا هم دیگر نتوانست بازی را دوام دهد از میدان گرفته شد و با جای او با رقم 20 به میدان مهربان حمیدов برآمد، فوتبال بازی جوان. حمیدов در نقش محافظتگر بازی خواهد کرد، در نقش حمله‌گری مرکزی باشد. ما فوتبال بازی رقم 9 حمیدالله عبدالحمیدов را خواهیم دید. شماره عمومی قاعده ویرانکنی ها 18-11 واقعا هم خیلی زیاد است. حتی میتوانیم بگوییم حساب میانه قاعده ویرانکنی که در لیگ اولی در بازی ها دیده میشوند چنین نیست. از حساب میانه قاعده ویرانکنی ها در یک بازی هم در لیگ اولی امروز رقابتی که با اشتراک روشن و استرافشان دیدیم در آن شماره قاعده ویرانکنی ها بیشتر بود. توپ را زود به دروازه‌بان خود کاپیتان سیادی کوروشو روان کرد. حسن‌الدین محمد علی باشد به کار مشغول می شود که دوامی پیش از 30 دقیقه آخر گویم به آن مشغول است. آفساید بود. تا به آخر به هر حال فوتبال بازی روشن به سمت توپ شتافت. آن در نهایت کار طوری می بینیم حالت نوبازی به قید گرفته می شود.
мавсими кунунӣ дар лигаи олӣ мо шоҳиди боз рақобатҳои бисёр диданиву ҷолиб шудем. то имрӯз гуфтанамон мумкин ки ҳамин баланд будани сатҳи рақобатпазирии дастаҳо, хело наздик ба ҳам қарор гирифтани тимҳо дар қисми болоии ҷадвал ва як муборизаи хоса барои дастаҳои дигаре ки дар қисми миёнаи ҷадвали мусобиқа ҳастанд баёнгари он аст ки дар оғози мавсим бартарии куллии ин ё он тим дида намешавад. қоида вайронкунӣ буд. хуб аслан ки хато кард инҷо? Саволам ҳамин аст. Саёди Ковузшо дар лаҳзаи қаблӣ ба футболбози ҳариф бархӯрд. ҳоло корти зард ба Шаҳзод Иноятов нишон дода мешавад ба хотири дахолат кардан ба кори довар ва эътироз баён кардан. аммо довар Қурбонмурод Шарипов аслан мехост корти зардро ба нафари дигар нишон диҳад. мо интизор мешавем ки ӯ киро ҷазо медиҳад. вобаста ба ҳолати ба миён омада пеш аз ҳама футболбози дастаи равшан албатта бояд ҷазо дода шавад. хуб бубинед, ҳаракат бо даст буд ва ишора кард ба вар. Қурбонмурод Шарипов рафта ин ҳолатро мебинад. Агар воқеан ҳам зарба бо оринҷ сӯи футболбози ҳариф аз сӯи Саёди Ковузшо дида шуда бошад, пас капитани дастаи равшанро ҷазо додани довар ҳам аз эҳтимол дур нест. бубинед, бархӯрд инҷо дида мешавад ва мо саҳнаҳои такрориро мебинем. ана ҳамин ҳолате ки бо оринҷи худ Саёди Ковузшо чӣ гуна ба ҳариф бархӯрд дошт. ба футболбози рақами 8 дастаи ҳариф, ба Шаъбон Наимов. хулосаи ниҳоиро албатта довар мебарорад, аммо шиддатнокии зарба ва худи ҳаракат бо оринҷ инҷо ба фикрам дар анамин саҳнаҳои такрорӣ хуб дида мешавад. анаминҷо бубинед, ба қафо кӯшиши зарбазанӣ ҳаст аз сӯи Саёди Ковузшо ва ин метавонад воқеан ҳамчун ҳолати ҷиддии қоидавайронкунӣ ва зарба ба ҳариф эътироф шавад. корти зардро бекор карда корти сурх нишон додани довар ҳам мумкин аст. бале, чизе ки болотар гуфтем, футболбозони бо таҷриба дар лигаи олӣ мо зиёд ҳастанд, аммо баъзан вақт хатоҳое мекунанд ки бисёр рости гап нофаҳмо аст. дирӯз барои мисол капитани дастаи Регартада аз Бахтиёр Қаландаров чӣ гуна тими худро дар ҳолати ногувор ва мушкил қарор дод. хуб, таъсири ҳамон корти сурх бевосита дар поёни ҳамон дидор дида шуд. Саёди Ковузшо албатта ҳоло корти сурх мегирад, аммо вақт ки хотима ёфтамаги 6 дақиқа илова шуд, дар гумон аст ки Равшан дар ин бозӣ чизеро иваз кунад. аммо дар бозиҳои баъдӣ набудани Саёд метавонад ба Равшан таъсири худро расонад. бояд ин ҷиҳатро ҳам футболбозон ба эътибор бигиранд. яъне корти сурх танҳо маънои онро надорад ки ҷазоб барои ҳамин як бозӣ хоҳад буд, балки бозиҳои баъдӣ барои тим боз мушкилиҳои иловагӣ эҷод мекунад. воқеан ҳам бархӯрд бениҳоят ҷиддӣ буд. Шаъбон Наимов тавре мебинед осеби ҷиддӣ гирифтааст. Саёди Ковузшо бошад аз майдон хориҷ карда шуд. партофт ба ҷаримагоҳ натиҷа надод. муборизаи футболбозони Саравшан идома дорад ва боз ҳам ҳолате ки вайрон шудани қоидаи бозӣ ба миён омад.
ирсоли тӯбро мебинем. Партофт ба ҷаримагоҳ натиҷа надод. Кабир Салимшоев ба канор тӯбро равон мекунад, аммо имкони ба тӯб расидани футболбозони Равшан вуҷуд надошт. Як тарафаш бисёр мушкил буд. Тадабоев зери фишор тоб овард, тӯбро дар ихтиёри ҳамдастаҳояш нигоҳ дошт. Боз як ҳуҷуми дигарро бо иштироки Равшан мебинем, аммо бештари вақт бубинед ҳамлаҳои охир он қадар натиҷабахш нестанд. Қосимов пас ба Асадбек Зиёзода. боз ҳам футболбозони дигари Равшан инҷо кӯшиш карда истоданд ба ҳамтимони худ кӯмак кунанд. Қосимов ба канори рост тӯбро равон мекунад. Шавкати Ҳотам паси ҷавобӣ ба ӯ буд, аммо тӯбро аз худ дуртар равон кард Шавкати Ҳотам. дар натиҷа Эбука дактараш аз ҷаримагоҳи Равшан тӯбро берун баровард. вазъияти хатарнок аст. инҷо талошҳои футболбозии Равшан дар ниҳояти кор ҳеҷ натиҷае намедиҳад. Сафаров мубориза бурд, вале тавре шумо ҳам дидед он ҳеҷ натиҷае надод. ҷои таъкид аст ки дастаи Истиқлол ҳам дар баробари Барқчӣ бо ҳисоби 2-0 пешсаф аст. онҷо ҳам дақиқаҳои охирини иловакардаи довар ҷараён доранд. дастаи Равшан бошад бо бартарии калони 4-1 дар баробари Равшан пешсафии худро нигоҳ медорад. аслан ин бозии аз ҳама серголтарини Равшан дар мавсими кунунӣ аст. онҳо қаблан ба дарвозаи Эсхата 3 гол зада буданд, имрӯз бошад ба дарвозаи дастаи Равшан тавонистанд 4 гол ворид кунанд. дар маҷмӯъ агар гирем Равшан то ин ақобат голҳояш он қадар зиёд набуд, ҳамагӣ 6 гол зада буд. имрӯз 4 голи дигар ба он зам шуд. дар маҷмӯъ таносиби голҳо 10-7 аст. яъне як гол имрӯз сар доданд ба дарвозаи худ. қаблан 6-6 буд. дастаи Равшан бошад яке аз тимҳое аст ки голҳои зиёд сар медиҳад, мисли Сардори Турсунзода. Сардор 15 гол сар додааст, Равшан бошад 13 гол. бо шумули голҳое ки имрӯз аз Равшан ба дарвозаи худ сар доданд. Равшан дар ҷавоб ҳамагӣ 6 гол ба дарвозаи ҳарифон равон кардааст. барои ислоҳи вазъ боз Амин Субҳонӣ албатта бозиҳои баъдиро дар ихтиёр хоҳад дошт. инҷо имконияти бениҳоят хубро аз даст медиҳад футболбози дастаи Равшан. Шавкати Ҳотам фурсат дошт то ҳадди ақал ҳисобро дигар кунад. биёед бубинем. Шаҳзод Иноятов ин ирсоли тӯбро ба ҷаримагоҳи ҳариф равон кард. офсайд набуд барои Шавкати Ҳотам, аммо аз шонси бисёр хуби худ ин футболбоз истифода бурда натавонист. махсусан дар бозии оянда зидди Сардор ки дар хонаи худ ҳунарнамоӣ мекунад Равшан шонс хоҳад буд то аввалин пирӯзиашро дар мавсим ба қайд гирад. мо тавре болотар гуфтем Равшан ягона даста аст то кунун дар Лигаи Олӣ ки ягон ғалаба надорад. зидди дарвозабони дастаи Равшан андаке берун аз қоида рафтор кардани футболбозии Равшанро мо шумо қаблан дидем. Ҳусниddin Маҳмадалӣ аз ҷои худ боло мешавад ва довар талаб карда истодааст ки зуд тӯбро ба бози дарурат вақтро кашол надиҳад, вагарна бо корти зард ҷазо хоҳад дод дарвозабони дастаи Равшанро. агар хато накунам аллакай корти зардам дод. бале, Ҳусниddin Маҳмадалӣ корти зард мегирад. умуман таи солҳои охир Равшан зидди Равшан ғалаба карда наметавонад. охирин пирӯзии онҳо дар соли 2022 буд ва дар солҳои охир доимо Равшан дар баробари Равшан камёб аст ки ин тамоил имрӯз ҳам идома ёфт ва дар набарди аввалини дастаҳо дар соли 2026 тими Равшан дар хонаи худ 4-1 дар баробари Равшан пирӯз шуд.
пирӯзиро ба тамоми мухлисон тарафдорони дастаи равшани клуб табрик мегӯем. ба дастаи Саравшан бошад дар бозиҳои баъдӣ бурду зафарро орзумандем. умедвори он мешавем ки ин дастаи сермухлис ҳам метавонад ҷойгоҳи хосаи худро дар футболи кишвар аз нав эҳё кунад. махсусан ба даст омадани Амин Субҳонӣ ба ин чиз эътимод ва боварӣ ҳам бештар аст. равшан бошад ба шоҳроҳи комёбӣ бармегардад бо роҳбарии Дмитрий Черешев баъд аз ду бохти пайдарҳам ва дар идома хоҳем дид ки боз натиҷаҳо таҳти роҳнамоии ин мураббии варзидаи футболи кишвари Русия барои равшан чӣ гуна хоҳад буд. имрӯз бошад онҳо муҳимтар аз ҳама се ғалабаро ба даст оварданду ғалабаи боварибахши 4-1 ба даст омад. бисёр спос мегӯем ки тӯли муддат моро ҳамроҳӣ кардед. гурӯҳи эҷодию техникии шабакаи телевизионии варзиш ва футбол ин бозиро аз Клуб Арена пешниҳоди шумо карданд. дар назди микрофон шореҳ Парвизи Маҳмадамин буд. хайр.
Извини, пожалуйста, извини. Як. Мерем. Охе, чхе бишиним, хеба фалан мерава. Мерем. Поздравляю вас с победой. Ваше мнение об этом игре? Спасибо большое за поздравления. Сегодня был на самом деле очень тяжелый матч. Мы играли против команды, которая находится на последнем месте, но она действительно умеет играть в футбол. И против нее было сложно. Почему? Потому что команда очень хорошо, здорово, даже могу сказать, играет в комбинационный футбол. И для нас это было во-первых, после поражений был очень важный матч. Ребята, естественно, конечно, нервничали, все переживали абсолютно, но главное то, что мы на протяжении всей этой недели тренировали, использовали те моменты, которые произошли за спину, эти контратаки, мы использовали голевые моменты, забили и благодаря этому победили. Был момент вот этот необязательный гол в свои ворота, который мы пропустили. Надо строже еще играть в обороне. Я думаю, что проанализируем, посмотрим, ну а там дальше будем двигаться дальше. Сейчас самое главное поздравить всех с победой и расслабиться немножко и думать уже о следующем матче. Большое спасибо, удачи вам. Благодарю. Мерем отка. امین سپونی سرمربی دسته ایسراوشان مرامت فکر شما درباره بازی. سلام به شما و همچنین تبریک به تیم خیلی خوب روشن کلاب. همینطور که میدونید من یکی دو روزه که این تیم رو تحویل گرفتم و معمولا گرفتن اینجور تیم ها در اینجای جدول یا بعد از 7 یا 8 تور یک کم سخته. ممکنه یکی دو تا بازی رو به این شکل به سختی ما بگذرونیم و انشالله این تیم خوبیه. در 3-4 تا پوزیشن ما واقعا بازیکنان اساسی باید بگیریم و انشالله که بازی به بازی اینا بهتر بشن، یک فرصتی باشه. این تیم رو امروز من شناختم کامل، در این شرایط نتیجه خوب نیست ولیکن فکر میکنم بچه هم بد بازی نکردن، خوب بود. تشکر زیاد، موفقیت باشید. رحمت، تشکر.